ассалому алейкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хосият, бриллиант вебмастери ширкати Атомӣ. Дӯстони азиз, як нафар нависта ки ман як ширката кор дормадам, як гала бор харидам. Мара мегӯям борора фурӯш, худат бо харид ка, баъд ту ойлик мегирӣ. Дар шумо чӣ агар қати шумо ҳамкорӣ кунам? Дӯстони азиз, дар ширкати Атомӣ як сумка бор харидан дар кор нест. дар ширкати Атомӣ чӣ кор кардан дар кор аст? Дар ширкати Атомӣ дӯстони азиз, ду нафара регистратсия кардан дар кор, дасти чап, дасти рост. Офтобак 88 нур регистратсия кардан дар кор нест. Шумо дута линия доред, дасти рост, дасти чап. Як одами регистратсия мекунед, дар 6 моҳ як бор харид мекунед. Одамотон низ ҳамин кора бояд кунанд. Ҳамашон ду одами регистратсия кунанд. Яъне як одами дасти рост, як одам дасти чап ва дар 6 моҳ як бор харид кунанд. Агар ҳамин хел шумо кора пеш барен бе ягон дидилагӣ бо муваффақият метавонед дар муддати кӯтоҳ пешрав шавед дар ширкати Атомӣ. Барои ҳамкорӣ бо мо рақамҳо дар рӯи экран WhatsApp, Telegram, Instagram